инак ҳамаи шумоёни азиз вақтро дарёфтед ва тариқи шабакаи интернетӣ моро тамошо доред. Хато накардед. ҳамин телевизори мо буромда бурафвай бозингар. тамошобини азизу арҷманд, худи ҳозир мо дар боғи истироҳатии маркази шаҳри Исфара ба номи Сайфуддини Исфарангӣ ҳузур дорем. мо дар лангари моҳиён ном мавзеъ истодаем бо ҳамроҳии акои азизи мо Ҳайдарҷон Қаҳҳоров. Омадем расидем то ба мавзеи истироҳатӣ Варзоб. Бегоҳи розӣ раву, ин тарафи хона барав, вай тарафи хона бараву, якта гапа зан. бо ҳамроҳии ёру дӯстон дар инҷо нишаста бошем ва оши палави Исфара тайёр намоем. мо ин дафъа сабзиро аралаш кардем, ҳам сурх, ҳам зард, барои он ки каме боз маззааш дигаргун шавад. равғани зағир ана навакак аз дохили ҳамин деги ҷувоз гӯем равғани кашида. аз кадом равған? аз равғани зағир дия дӯсто. абдумуқим гуфтан гуҷон деда висосед. ман гуфтам масъуд канда. همه 32 سال بالا خواننده 32 سال پس بلنده یگان کرده که من عربی خشدگی